салом алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо ҳастам автори ин канал. дӯстони азизи, якум випуски мошинаи арзона. дӯстон, мошинаи арзона дар навор мондагем, то охира тамошо мекунем. Дар комментария ҳатман фикрҳои худро баён мекунем, чунки барои мо муҳим аст. агар видео маъқул шид бародаро, лайка зер мекунем. мо мегузарем ба видеои имрӯзаи хеш. якум мошини фурӯшӣ бародаро мебошад Nexi Daiwo, ки соли бароришаш 1996 сол аст. Объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ аст. коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина дастрочния, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш нав аст. мега соҳиби мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша мега 13000 сомони тоҷикӣ, ки ба рубли ҳозира 97000 рубл аст. касоне ки мехоҳанд мошина харидорӣ кунед, марҳамат, номерош дар рӯи экран. дигар мошини фурӯшӣ мебошад Opel Astra F, ки соли бароришаш 1996 сол аст. объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Душанбе қарор дорад мошина соҳибаш мега ранги вагон аст, кондитсионер дорад, электропакет аст дарош, баллонош нав аст, мотораш ранги соат кор мекунад. нархш бошад 35000 сомон аст, ба рубли ҳозира 260000 русӣ мешавад. касоне ки мошин маъқулшон шид, марҳамат, номерош дар рӯи экран занг занед, бо вариантҳои худтона пешниҳод кунед. сеюм мошини фурӯшӣ бародаро Nexi Daiwo, соли бароришаш 1995 сол аст. объем моториш 1.6 аст, сӯзишвориш бензин ва газ аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Қурған, яъне Бохтар. 14000 сомон мега нархша, ба рубли ҳозира 4000 рубл мешавад. ин мошин дастрочна фурӯхта мешавад бародаро. касоне ки дар ин мошин маъқулшон шид, марҳамат, номерош дар рӯи экран занг занед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед бародаро. мошини фурӯшӣ Opel Vectra Bechka, ки соли бароришаш 1999 сол. объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 39000 сомон гуфтеса, ба рубли ҳозира гардонем 290000 рубл мешавад. номеро дар рӯи экран, марҳамат, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед. мегузарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2100, соли бароришаш 1999 сол. объем мотори 1.5 мебошад, сӯзишвориш бензин, газ аст, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Норак. нархша 7500 сомон мега, ки ба рубли ҳозира 56000 рубл мешавад. номеро барои маълумот дар рӯи экран, марҳамат, занг занед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1996 сол. бисёр бародарои мошина дар комментария нависа буданд, ина марҳамат, тамошо кунед. моториш 1.6 аст, сӯзишвориш бензин ва газ аст. коробка передачаш автомат аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 36000 сомон мега, ба рубли ҳозира 269000 рубл мешавад. номеро дар рӯи экран, марҳамат, занг занед бародаро. мегузарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112, соли бароришаш 2008 сол аст. бо моториш DVD механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 35000 сомон мега, 160000 сомон аст. номерошам дар рӯи экран аст. ана бародаро, барои чӣ мегӯянд шумо қадар нархш қимат аст? мошин дар худаш 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, 8 моҳа таҷрифка дорад, пнева подсадка дорад, дута делёпеш, обогрев сидения, кондитсионер, ях, Corolla 4 дорага, мультирулай, Lada Vesta, борт компютер, еклас 2009 сол, 4 электропакета дарош, мотори Opel Duki DVD, коробкаш Opel Astra J, ҳазавои ҳама Opel Astra J, 6 соҳифа вуфка, 5 та подпишка, дискаи навхатка, 5 подпишка, дискаи простой дорад.
салон Corolla сиденьёш лифтай, санвуфер дора, аккумулятор дора, санвуферош магнитоли кенвуд задагиай бародаро, хадавои амансатро ҳамаш нав аст. касоне ки хоҳишмандае, касе ки дар мошин машғул шуда марҳамат занг занед, номерош дар рӯи экране маълумоти бештара дастрас кунед. Мошинчаи хуб аст. марҳамат бародаро занг занед. мегузарем ба 8 мошини фурӯшӣ Mercedes Benz C-Class ки соли барои 6999 сола, объём мотор 1.8, сӯзишвориш танҳо бензин, пурман, газ задагӣ нест, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 52000 сомо гуфтесай, барои пули ҳозира 389000 мешавад. во арзонам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед, бо вариантҳоятонам пешниҳод карда мекунем. ин ба мошини навбатӣ Daewoo Nexi соли барои 6999 сола, объём мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газай, коробка передачаш механика. соҳиби мошин мега мошин беҳтарина, 9 моҳам ҳуҷҷат дорад, нав мотор педагай, мотораш зверай, нижний часташ Opel Zafira аст ва нархша боша 11000 мегӯяд ки ба рубли ҳозира 86000 мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин срочно фурӯхта мешавад. номерош дар рӯи экран. марҳамат занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. зарем ба 10 мошини фурӯшӣ мебошад Opel Vectra A ки соли барои 6999, объём мотори 1.6, сӯзишворӣ бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, коробка передачи механика. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 13000 сомо нархша мегӯяд, ба рубли ҳозира 97000 мешавад. номерош дар рӯи экран аст. бародаро, мо видеоро ба анҷом мерасонем. касоне ки дар канали мо обуна шуда нестанд, обуна шен илтимос ва ҳатман фикри худро дар комментария баён кунед. то видеои оянда бародаро ободу сарбаланд бошед.